маҳаллаи навбунёди Ховарон як минтақаи навбунёди бо шаҳомати нонамоёни шаҳри Душанбе дар миёни теппаҳо аст. биноҳои ин маҳаллаи навбунёд на камтар аз 2 табақа ва бо тартиби хос сохта шудааст. нақша қатъи ҳамашам ҷое ки чанд сот этаж иҷозат боша ҳам хел месозӣ. ҷое ки хокш мустаҳкам боша баландтар, ҷое чӣ боша пасттарам. роҳҳои печдарпечи васеи мунфарш ки назираш дар маҳаллаҳои дохили пойтахт камтар аст, то баландтарин теппаҳои маҳаллаи Ховарон мебарояд. як қисмати ин маҳаллаи навбунёд аллакай хати обу корезӣ доранд, аммо қисмати дигари маҳалла дар интизори обу корезӣ нишастаанд. феълан обро бо мошин мекашонанд ва қимати як мошини калони об 100 сомонӣ аст ки барои як моҳ кифоят мекардааст. мактаб ҳана поёнда кардан ба наздикӣ тиёр мешавад. уже детача бардоштиян. ҳами болоба гуфтаестиян ки ҷои бунгои чӣ мешавад? тиббӣ мешавад. чанд соли қабл замини зери манзилҳои баланду мунаққаши маҳаллаи Ховарон чарогоҳу киштизори ғалла буд. баъдан бо қарори шаҳрдори Душанбе тақсими замин барои манзили зист шурӯъ шуд ва ба кормандони бахшҳои буҷети пойтахт аз ин минтақа 3 сотих ройгон дода мешуд. این وقت ما شرایط چی بود قرارم نداشته خیلی به آوی و هم تنقسی همیشه زمستون را رو لای بدن خیلی خیلی سرد باشه که نه اسفالت اینا آبادی را دیدی لاتوک پاتوک. мақомоти шаҳрдории Душанбе аз бунёди 6 микрорайон дар минтақаи маҳаллаи Ховарон хабар медиҳад ки қисмате аз инфрасохтори маҳаллӣ аз буҷаи шаҳр, теъдоди дигар бо кӯмаки созмонҳои молии байналмилалӣ бунёд мешавад. 6 микрорайон шида кози лоиҳаи нави абр хати ҳамаи канализатсия об мегузаравад. дар замони шӯравӣ дар минтақаҳои поёнии маҳаллаи Ховарон бо иллати ноустувории хок бунёди иншооти баландтабақа манъ шуда буд. аммо ҳоло биноҳои баландтабақа дар ҳама қисматҳои маҳаллаи Ховарон бунёд мешавад. катем гарадок ман чиз будам барое ки ҳар бор ремонт мекардем хонаҳо мекашид. ман як бор пурсидам гуфта ки технология нава истифода карда. ҳоло дар маҳаллаи Ховарони Душанбе бунёди манзилҳои баландтабақа дар теппаҳои болотар идома дорад. ба гуфтаи сокинон феълан ҳудуди 10 000 нафар дар ин маҳалла зиндагӣ дорад ва бо анҷоми сохтмони манзилҳо шумораи сокинонаш афзоиш хоҳад ёфт.